боз як ислоҳот дар Тоҷикистон таъсиси ҳизбҳои динӣ манъ шуд. омӯзиши динӣ танҳо ба ниҳодҳои давлатӣ вогузор гардид. илова карда шудани сархати 3 ба моддаи 7 саривақта мебошад. минбаъд мутобиқи он давлат низоми таҳсилоти диниро таҳти назорати худаш мегирад. раёсати зиндонҳои Тоҷикистон тасдиқ мекунад ки Зайд Саидов дар рӯйхати маҳбусони рӯ ба фирор қарор дорад, аммо мегӯянд ки ӯро касе азият намедиҳад. ва фазои идона дар душанбе ба фарқ аз чанд соли гузашта арчаи соли навиро 3 ҳафта пеш аз фарорасии соли нав ором медиҳанд. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон имрӯз дар иҷлосияи парлумонӣ ба тарафдории ислоҳоте овоз доданд ки тибқи он таъсиси аҳзоби динӣ дар кишвар манъ ва омӯзиши динӣ танҳо ба ниҳодҳои давлатӣ вогузор карда шуд. ин тағйиру иловаҳо ба қонуни озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ дахл дорад. ҷабор аҳмадов, вакили тоҷик ва яке аз муаллифони ислоҳот, мегӯяд таҷрибаи солҳои охир нишон додааст ки хатмкардаҳои донишгоҳҳои исломии хориҷ аз Тоҷикистон дар амалҳои террористӣ даст доштаанд. илова карда шудани сархати 3 ба моддаи 7 саривақта мебошад. минбаъд мутобиқи он давлат низоми таҳсилоти диниро таҳти назорати худаш мегирад. мунаққидон мегӯянд озодиҳои мазҳабӣ дар Тоҷикистон то рафт маҳдуд мешавад. моҳи апрели имсол комиссиони озодиҳои мазҳабии амрико вазъи озодиҳои динӣ дар Тоҷикистонро нигаронкунанда арзёбӣ кард ва гуфт ки дар кишвар ҳаққи мардуми мусулмон ва пайравони мазҳабҳои дигар поймол мегардад. масъулини зиндонҳои Тоҷикистон хабарҳо дар бораи шиканҷа шудани Зайд Саидов, соҳибкори зиндонӣ ва вазири собиқи саноатро бепоя мехонанд. ба гуфтаи онҳо ҳамаи маҳбусот дар утоқҳои нигаҳдорӣ мешаванд ки шароити ҳамсон доранд. вале пайвандони Зайд Саидов рӯзи 5 декабр гуфтанд ки аз вазъи саломатии ӯ нигарон ҳастанд. мирзонаби холиқзодро мешунавем. раёсати ислоҳи иҷрои ҷазои ҷиноии вазорати адлии Тоҷикистон масъалаи шиканҷа шудани Зайд Саидов, соҳибкори шинохтаи маҳкум ба зиндонро рад карданд ва гуфтанд ки дар зиндони мафсум ба кирпични ки Зайд Саидов онҷо нигоҳдорӣ мешавад ҳеҷ гуна бадрафторӣ ё шиканҷа ё азият дода намешавад. онҳо гуфтанд ки ин хабарҳои бофта ҳастанд. имрӯз Иззатулло Шарипов, сардори раёсати иҷрои ҷазои ҷиноии вазорати адлии Тоҷикистон, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ ин ҳарфаро тасдиқ кард ва гуфт ки ин овозаҳои беш нестанд. аммо дар мавриди ин ки Зайд Саидов дар феҳрасти зиндониҳои рӯ ба фирор ҳаст, инро сардори раёсати маҳбаси кирпични ки дар унҷо Зайд Саидов нигоҳдорӣ мешавад тасдиқ кард ва гуфт ки азбас ки Зайд Саидов барои 29 сол маҳкум ба зиндон шудааст, аз ин рӯ бар ин феҳраст номи ӯ ҷой дода шуд ва ҳамарӯза номи ӯ ва ҳасту буди он имтиҳон ва санҷида мешавад. ҳамин тавр масъулони раёсати ислоҳи ҷиноӣ ва маҳбасе ки дар он Зайд Саидов нигоҳдорӣ мешавад, ин ҳарфҳое ки дар саҳифаҳои интернетӣ пахш шуда буданд дар мавриди азияту шиканҷаи Зайд Саидов ва бад шудани вазъи ӯро рад мекунанд. аммо наздикони Зайд Саидов, пайвандони ӯ мегӯянд ки ин хабарҳое ки дар саҳифаҳои интернетӣ пахш шуданд то ҷои асос доранд ва воқеан вазъи саломатии Зайд Саидов хеле бад аст ва онҳо вақте ки бо ӯ мулоқот мекунанд аз чашму бину даҳони Зайд Саидов об мерезад ва ӯ ҳар лаҳза сурфа мезанад. вале ҳарчанд худи ӯ то ҳанӯз эътироф аз ин вазъаш эътироф накардааст, вале наздиконаш мегӯянд ки онҳо бо чашмони худ мебинанд ки вай аз саломатиаш хусусан аз сармохӯрдагӣ азият мекашад. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. вазорати адлияи русия феҳрасти расонаҳои хабариеро нашр кард ки бо онҳо мақоми агенти хориҷӣ насб шудааст. ба ин феҳраст аз ҷумла Садои Амрико, Радиои Озодӣ ва барномаҳои вижаи Радиои Озодӣ шомил шуданд. ин феҳраст дар асоси қонуне тартиб дода шуд ки моҳи ноябр дар Русия қабул гардид. тибқи он ба расонаҳое ки аз хориҷа маблағгузорӣ мегарданд мақоми агенти хориҷӣ дода мешавад. қонуни мазкур ба мақомоти кишвар ҳақ медиҳад ки алайҳи матбуоти хориҷӣ дар Русия таҳрим ҷорӣ кунанд. дар ин мавзӯъ аз раҳбари бахши русии Радиои Озодӣ Андрей Шари суол кардам. бояд гуфт имрӯз аллакай дар ҳузури хабарнигорони мо думаи давлатӣ тарҳеро қабул кард ки бар пояи он мо дигар ба парлумон роҳ дода намешавем. дар бораи он ки фаъолияти Радиои Озодӣ дар Москав дар кадом шакл идома хоҳад кард ҳанӯз чизе маълум нест. мо ба унвони вазорати адлияи Русия нома фиристодем то ҷузъиёти қонунро ба мо шарҳ диҳанд. гап сари он аст ки ислоҳот дар қонуни марбут ба васоити ахбори оммаро ҳам созмонҳои ҳуқуқии байналмилалӣ ва ҳам шӯрои оид ба
حقوق انسان و رشد جامعه شهروندی نزد پرزیدنت روسیه به باد تنقید کشیدند. منتقدان میگویند که قانون خام و سراسر محالانه است و آن را میتوان به گناه‌های مختلف شرح داد. محتوای مشخص محدودیت‌هایی که نسبت به رادیوی آزادی در مسکو پیش بینی میشوند فعلا معلوم نیست. از این خاطر ما فعلا کار خود را چون قبل ادامه میدیم و منتظر جواب نامه خود هستیم. وابسته به پاسخ مؤسسه تصمیم خود را خواهد گرفت. خب تا جای ما میدونیم در روسیه رادیوی آزادی، کاری رادیوی آزادی پیشتر از این قانون هم محدود شده بود. یعنی شما تو این وقت حق داشتید که در روی موج FM برنامه پخش کنید و بعداً این حق را از شما گرفتن. بله این درست است. 15 سال پیش بخش روسی رادیوی آزادی در سرتاسر روسیه 36 ریترانسلیاتور داشت. بعداً در پی استفاده این یا آن قانونگذاری و یا از راه زدن رهبران این رسانه ها ما امکانیت موج پراکنی را از دست دادیم. ما برنامه هایمان را در مسکو و سنت پترزبورگ روی موج FM پخش می‌کردیم. سال 2012 بنابر وارد کردن تغییرات در قانون وسایط اخبار عموم و طلب ثبت نام دوباره شخص حقوقی ما نتوانستیم این کار را انجام بدیم و از این امکانیت هم محروم شدیم. حالا ما 24 ساعت در اینترنت برنامه‌های خود را نشر می‌کنیم و در لیست برای پخش در موج FM ریترانسلیاتور داریم. مؤسسه رادیوی آزادی نیز به قابل مقایسه نبودن وضع رسانه‌های روسی در آمریکا و رسانه‌های آمریکایی در روسیه تاکید می‌کنند. ژورنالیستان ما در روسیه مورد حمله قرار می‌گرفتند و حتی در این مورد پرونده‌های جنایی جا دارند. ما برای پخش برنامه‌های ما نیز محدودیت داریم، اما شبکه روسی رشا تودی در آمریکا طور ما می‌دانیم طریق تلویزیونی کابلی برنامه‌هایش را پخش می‌کند و ژورنالیستانش آزادانه فعالیت دارند. از این رو درست نیست که میگویند رسانه روسی در آمریکا و رسانه‌های آمریکایی در روسیه موقعی برابر دارند. نگاه میاندازیم به قرقیزستان. قانونگذاران قرقیزستان یک سال پیش ازدواج بروقتی را در این کشور منع کردند. اما با این وجود تا هنوز خانواده هایی که دختران خود را تا به سن 18 نرسیده خانه‌دار میکنند زیاده. سازمان های اجتماعی با نگرانی از این وضعیت دست به کار شدند و یک معرکه اجتماعی را راه اندازی نمودند. مومن احمدی در این باره جزئیات دارد. طبق آمار رسمی در قرقیزستان از حساب عمومی نوخانه‌داران 13% را آنهای تشکیل می‌دهند که تا سن 18 ساله ازدواج کردند. این به آن معنی است که همه ساله 7000 دختران نابالغ به زندگی عائلوی شروع می‌کنند. سال 2017 پارلمان این کشور قانونی را قبول نمود که بر پایه آن نکاح کردن نابالغان منع است. سازمان ما در همکاری با شرکت‌های خدمات تاکسی برای دستگیری و حمایت از حق دختران و زنان در قرقیزستان اکسیه را راه اندازی کرده است. این طرح 16 روز دوام خواهد کرد. مشکلات را که ما مطرح می‌کنیم به شوهر دادن دختران زیر سن 18 است. ما انا این گونه بروشورها را داریم. شما می توانید بخوانید، معلومات زیادی مفید دارد. سازمان جمعیتی مرکز دستگیری زنان میان مسافران نقلیات جمعیتی معرکه مخصوصی را راه اندازی کرده است. هدف از آن معلومات دادن درباره قانون است که ازدواج برمحل و به شوهر دادن دخترانی تا 18 ساله را اجازت نمی‌دهد. معرکه ما مسیر در مقابل خشونت نام دارد. بسیاری ها درباره قانونی که ماه نوامبر سال گذشته قبول شد معلومات ندارند. از آمار برمی آید که هنوز دختران زیاد تا سن 18 سالگی به شوهر میبرایند. حالت های جای دارند که نمی توانند به تحصیلشان ادامه بدهند و یا به هنگام تولد فرزند میفوتند. اگر ما در این باره معلومات پهن نکنیم، از حال و برالو احساس می شود که تمام جامعه قرقیزستان به این مشکل گرفتار است. طبق پژوهش سازمان ملل متحد در سال 2016 قرقیزستان از حساب ازدواج‌های بروقتی در بین کشورهای اوراسیا در جای پنجم قرار دارد. در همین حال به اطلاع آمار کشورهای همسود، قرقیزستان از روی خانه‌دارشوی جفت‌هایی که سنشان از 15 تا 19 ساله را تشکیل می‌کند، بعد آذربایجان در زینه دوم جایگیر شده است.
духтаронро дарҳол баъди хатми мактаб ва баъзеҳоро ҳатто пеш аз он ҳам мерабоянд. ин гуна ҳолатҳо хеле зиёданд, аммо набояд чунин бошад. писарон ҳам бояд худашон фикр кунанд. фарз кардем духтарро дуздид, вале ӯ соҳиб маълумот нест, касб надорад, бачи ӯро дар хона бандӣ мекунӣ ки танҳо фарзанд тавлид кунад. вай ба ҳар ҳол бояд таҳсил дида бошад, вале танҳо дар хона шиштану фарзанд тавлид кардан мумкин нест. бармегардем ба Тоҷикистон. Дар ин кишвар чанд соли ахир тақрибан дар арафаи ҳар иди соли нав баҳси масъалаи ҷоиз ё ноҷоиз будани таҷлили ин ид аз сӯи мусалмонон рӯ мезанад. Аммо зоҳиран шаҳрдори Душанбе бо барафрохтани арчаи бузург дар майдони марказии пойтахт мавқеи худро дар робита ба таҷлили соли нави милодӣ муайян кардааст. гузашта аз ин ба фарқ аз солҳои пеш дар ҳамаи ноҳияҳои пойтахт арчаи соли навӣ гузошта мешавад ва барои тамошои консерти идона экранҳои бузург насб мегарданд. Амрдин Олимов гузориш медиҳад. шаҳрдори Душанбе дар майдони марказии пойтахт дар рӯбарӯи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ба насби арчаи соли навӣ шурӯъ кардааст. масъулини муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе ки масъулияти насби арчаро бардошт доранд мегӯянд қарор аст то 10 декабр ин арча бо баландии 25 метр ва паҳнои 12 метр оро дода шавад. солҳои қабл ба ҷои ин арчаи нисбатан хурд ва он ҳам ҳамагӣ то 3-4 рӯз пеш ба соли нав оро дода мешуд ва чанд рӯзи баъд канда мешуд. масъулин мегӯянд ин арча аз арчаҳои солҳои гузашта ба кулли фарқ дорад. ин арчаи нав аст, барои ки солҳои қабли ҳастанд мо аз рӯи конструксияи оҳанӣ ки месохтем ва бо шохҳои арчаи табиӣ оруда ва бо ҳамон элементҳои ороишӣ оруда мешуд. арчаи имсола аз рӯи технологияи нави сохта шудааст ки арчаи ҳозиргузорон бори аввал чунин арча дар пойтахти ватанамо гузошта мешавад ва бо истифода аз технологияи иллюминатсионӣ ва светодиодӣ сохта шудааст арча. соли нав иди расмӣ ва мардумӣ дар Тоҷикистон рӯзҳои 31 декабр ва 1 январ аз рӯи одат аз замони шӯравӣ таҷлил мешавад. баъди касби истиқлолияти кишвар бахши суннатӣ ва мазҳабии ҷомеа ба парҳез аз таҷлили ин ид даъватҳо карданд. ба андешаи ин гурӯҳ соли нав иди масеҳӣ буда ҳеҷ умумияте бо фарҳанги милливу динии мардуми тоҷик надорад. вале ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд дар баробари эҳтиром ба ҷашнҳои милливу мазҳабӣ ҳамеша аз таҷлили соли нав ҷонибдорӣ мекунад. коршиносон мегӯянд ҳукумати дунявигарои Тоҷикистон иди соли навро ҳамчун рамзи садоқати ин кишвар ба арзишҳои байналмилалӣ ҳифз мекунад. ва сохтани пойдевори чунин арчаи пурҳашамат дар 3 ҳафтаи пеш аз таҷлили соли нав мардуми пойтахтро ба таҷлили пуртантанаи ин ҷашн дар Душанбе умедвор кардааст. Амридин Олимов, Радиои Озодӣ, Душанбе. вазъи Сурия, таҳдиди ҳастаи Кореяи Шимолӣ ва мубориза бо СПИД. ин мавзӯъҳоро донишҷӯёни бахшои муносибатҳои байналмилалии макотиби олии Тоҷикистон дар ҷаласаи рамзии Созмони милали Муттаҳид дар Душанбе матраҳ карданд. бо ташкили чунин бозиҳо раҳбарияти донишгоҳҳо мехоҳанд малакаҳои раҳбариву дипломатии донишҷӯён истеъдоди суханвариву ба созиш расиданро дар онҳо рушд бидиҳанд. барои иштирок дар ин бозӣ донишҷӯён чанд ҳафта омодагӣ гирифтанд. онҳо ба чанд гурӯҳ тақсим шуда ҳар яке бояд дақиқан оид ба масъалаҳои рӯз мавқеи кишвареро ки аз номи он баромад мекунанд бидонанд ва бо мухолифон баҳс кунанд. баъзе аз ширкатдорон бо либоси миллии он кишварҳо ҳозир шуданд. баромади донишҷӯёнро на танҳо омӯзгорон балки намояндагони Созмони милали Муттаҳид дар Тоҷикистон баҳогузорӣ карданд. Это ролевая игра, мы сами представляем, мы знаем, что... ин нақшофарӣ аст. ҳамаи мо хуб медонем ки дар кори ҷаласаи ассамблеяи генералии Созмони милали Муттаҳид ҳамаи кишварҳо иштирок мекунанд. албатта мо наметавонем 193 кишварро фаро бигирем, вале донишҷӯён имкони баромад аз номи 20 давлатро доранд. онҳо ҳайати худро ташкил карда мавқеашонро роҷеъ ба мавзӯи матраҳшаванда муайян менамоянд. аъзои ҳакамон кори ҳар гурӯҳро баҳогузорӣ карда ғолибро муайян мекунад. чунин бозиро донишҷӯён ҳар сол созмон медиҳанд. ҳар дафъа ширкатдорон ҷаласаи рамзӣ яке аз бахшҳои созмон мисли ассамблеяи генералӣ, шӯрои амният ва суди байналмилалиро доир мекунанд. ин чанд хабаргузориши муҳиме буд ки мехостем бо шумо дар миён бигзорем. хабарҳо ва видеоҳои бештарро дар вебсайти мо www.ozodi.org ва дар саҳифаҳои вижаи мо дар ютубу шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. ташаккур ки моро ҳамроҳӣ кардед. худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.